ҷамшеди ҳалим, ҳаҷвнигори маъруфи тоҷик аз посух ба зангҳои пайдарпай дар робита ба боздошту кушта шуданаш хаста шудааст. ин ҳаҷвнигори тоҷик мегуяд дар озодӣ қарор дорад ва ба сабти барномаи нав машғул аст. дар овозаҳое ки рӯзҳои охир ба гӯш мерасад, аз ҷумла гуфта мешавад, ки гӯё ҷамшеди ҳалимро барои кадом шӯхиҳои ноҷояш дар робита бо мақомдоре боздошт карданд ва ё худкушӣ кардааст. ҷамшеди ҳалим дар як суҳбати телефонӣ бо радиои озодӣ дар бораи ин сарусадаҳо посух гуфт. Ташаккур, ман хулос мехостам ки аслан ҳамин чизи дурӯғай умр надорад, як боқигӣ надорад. Як ҳамин баъд дар масалан забони кӯдак ҳам ҷо мешавад, аз ки гуфта гузарем ки ҳамин дурӯғ дар ҳама ҳолати зиндагӣ ҳамин худаш сиё аст, рӯш сиё аст, мегӯянд хеле ки ҳамин кори дурӯғ аст, чизи дурӯғ аст, умри боқӣ надорад. ӯ фақат ҳамин як чанд лаҳза ҳамин як овоза мешаваду тамом. аз одамое ки ҳамеша чизҳоро мехоҳанд нисбати ҳунарманду нисбати тамоми ҳамин миллати тоҷик чизи дурӯғ чӣ рози мухаминам. чаро худи шумо то имрӯз расман дар ин маврид бо матбуот суҳбат накардед? вақте ки бо мо дар алоқа шудам, ман гуфтам ки чӣ дар кора ҳамин одаме ки сари ақл аст, ҳеҷ вақт якумш ки аз ин бора намепурсад. ман гуфтам лозим нест. ман хел гуфтам ҳамин борада дар корест. ман ягон таҳқир нашудам, ягон габи зиёдтиам назадам. ва ҳамин қадр кӯтоҳ суҳбат кардем, дигар ягон матбуот ба ягон чӣ ман нагуфтам. вале худашон баъд аз ҳамин гап гирифта инҷо уҷа чоп кардан напурсида. ҳозир ман номи газетаҳо ҳатто метавонам номбар кунам, яки онҳо бигзорам ин суҳбати мо ва шумо шунаванд ба гӯшашон ки гап лозим нест ки вақти муаллиф ё ки ҳамун шахсият зинда аст ба ӯ ҳамсуҳбат нашуда мегиранд дар газетаҳо менависанд. ҳозир як роҳ буромадааст, як сухан ки масалан унҷа навиштанд ки ҷамшеди ҳалим боздошт шуд, ба аломати савола бо 20 сантиметр рус мемонанд. вале мардума бозӣ дароварданд то аломати савола диданам ва шахсиятҳое ки хел масалан ақлашон ба ин чизо намерасад ҳастанд ки бечора нахондианд. баъд мегӯянд ки ҷамшеди ҳалим боздошт шуд, аломати савола ҳамушу мемонанд 20 сантиметр. ҳамин чӣ маъне дорад? мо имрӯз дар худо ба шукр дар ҷумҳурии соҳиби истиқлол ҳастем. тамоми дунё моро мешиносад. мо худмон дар байни худмон хеле аломати саволо баёну дурни қавза гирифтану кимчиё ба хотири намедонам чидаст. дар асл овозаҳо гирди номи шумо аз он шурӯъ шуд ки гӯё барои роҳ додан ба таҳқир дар яке аз ҳунарнамоиҳотон боздошт шудед. дуруст аст? ҳамин ки умр ки надорад, ин аллакай маълум шуд ки чӣ дурӯғ аст. вана ин ҳафтаи наздик насиб карда бошад, рӯзои наздика дар телевизиони тоҷикистон намоиши лаҳзаҳои гуворо меравад. ҳама медонанд ки ман зинда ҳастам, куштааст, маро ҳеҷ таҳқир накардааст. ки боз агар ҳамун вай шавад, яъне манътаж шавад, тайёр шавад, меравад, омода аст, омода шуда истодааст. ин ҳар рӯз мепурсанд ки ҳамин гап ки шуд, масалан ҳар рӯз занг мезананд. ҳозир воситаҳои техникӣ пешрафтаги телефонҳо ҳастай, дигар вай ҳастай, ҳама ҷо мепурсанд ки хоҳӣ нахоҳӣ. пас паҳн кардани ин овозаҳо ба кӣ дар кор? шумо касеро гунаҳгор мекунед? ман ба ягон каса намегӯям ки бадномкунӣ ман ҳастӣ. ин овозаи ман нестай. хеле овозаҳо ҳар рӯз мешаванд похи. фақат ки шахсиятҳои шинохтаро тезтар паҳн мешавад. ман намедонам аз ин ки истифода мебарад ва чӣ мехоҳад. яъне як рӯз санъаткора мекушанд, як рӯз садама шуд, як рӯз бемор шуд, як рӯз вай мурд. оварда гуфтанд ки оқибат гӯё ки мурда бошам. ҳоло ки бо шумо суҳбат дорем, паи чӣ коре банд ҳастед? саломат бошед. мо инҷо барости ман омадем дар ноҳияи ҳаминҷо барои хурсанд кардани ҳамин мардуми ҳамин вилояти суғ. ман ҳозир аз қисми ҳарбӣ, як қисми ҳарбӣ барои аскарбачаҳо ки онҳо дар инҷо хизмат мекунанд баромад кардем. нақша надоред ки дар бораи ҳамин сарусадаҳо ҳам як саҳнаи ҳаҷвӣ омода кунед? аз он ки дарди ҳамаи мо ҳаста мешавад, чаро не? масалан ҳаиша бибинед инҷо як қиссара мара ҳозир вай овард ки баъди ин масъалаи суоли шумо як қиссаи аҷоибе ки як аз ҷавоне пурсиданд ки дар таҳаммулаш, яъне кадом дард сахттар аст. дарди гуфтааст ки дарди дандон ва доштани зани бад, ҳамсари бад. инро як пирамард унҷа нишастааст. вақте мефаҳмад ки ҷавони хел ҷавоб метиҳад, мегӯяд ки дарди дандону яъне зани бад доштан дарди сахт аст. пирамард мегӯяд на, яъне дандона гуфтааст муолиҷа карда мешавад, канда мешавад, оилаам тарбия карда мешавад, зана аз он ягон масалан ин чизо мешавад. яке гуфтааст инҷо дарди аз ҳама азминтар дигар аст, дарди чашм аст. гуфтааст мабодо бинед ки гуфтааст чашм ду чашм аст. агар яке дард кунад, яъне ин чашма аз ин чашм ҷудо карда намешавад. гуфтааст ва дуюм гуфтааст дарди сар, дарди фарзанди бетарбия, дарди фарзанди бад аст ки фарзандам ҳеҷ вақт падару модар аз худаш аз яъне
яъне қалбаш ҷудо карда наметавонад ку ӯ бад аст хуб аст фарзанд аст. барои ҳамин ман орзу дорам ки ҳамин фарзандое ки масалан орзуи бад метавонад як суханои ноҷо масалан мебурорад ҳамино тарбия ёбанд ки мо аз мо ҷудо шуда наметавонем ки гӯем ки ин ҳамин хел гуфт ё ҳамин хел рафтор кард бигзор ҳамин хел рафтан гирад наметавонем. мо бояд онҳоро чикор кунем тарбия кунем. хулас дар ин бора ҳам мешавад ки имрӯз бисёриҳо ҳамин хоҳиши шумо ҳам ба мо расонданд ки намешавад ки дар бораи одамое ки мешинанд дар қири кӯча масалан гап мебуроранд шумо саҳна кунед. пас суоли дигар ин аст ки саҳнаҳои шумо агарчи аз мушкилиҳо дар ҷомеа ва ҳодисаҳои воқеӣ дар зиндагӣ таҳия мешаванд вале намак доранд. боре барои намоиши ин ё он саҳнаатон аз кадом як мансабдоре гап шунидед? не ҳеҷ вақт. чун бузурге фармудааст ки хора дар барги гул печонда те. ва ин масалан намоиши лаҳзаҳои гуворо ҳамин хел аст ки мо ҳеҷ вақт таҳқири рӯи рост надорем. ба тариқи ҳаҷв аст, шӯхӣ аст. одаме ки масалан ба ҳамун ҳаҷв кор надорад ӯ барои як масалан мумкин зоҳиран механдад. одаме аст ки ботинан ӯро таъсириш мерасад. яъне мо ягон вақт ягон таъқир нашунидаем. дар гузашта сару садоҳое ҳам буд ки гӯё ба Ҷамшеди Ҳалим барои кадом як саҳнаи ҳаҷвӣ президент хона тоҳфа кардааст. ин ҳам овоза буд? ин овоза нест, чизе ниқаза барои кадом як саҳнаи хона наметавонем. барои хизмати чандин солаи лаҳзаҳои гуворо астад ки мо 26 сол фаъолият мекунад ва худо ба шукр пешвои миллат ҷаноби оли муҳтарам имомаи раҳмон ба ҳар яки мо туҳфа карданд хонаи чорхуҷрага. рост аст, ҳақиқат аст. ҳамин гуна сару садоҳо метавонад барои фаъолияти як ҳунарманд таъсир гузорад? ин сару садоҳо чӣ паёмад дошта метавонад? дарахти хушк иқболе надорад, самарборе камарборе надорад. ҳама бор аз бардӯши ҳунарманд, касе бар беҳунар коре надорад. ба ҳар ҳунарманде, ба ҳар шахсияте ки аз дасташ дар ҷомеаи мо кор мегӯяд, кор мегиранд, ӯ бояд хаста набошад. ташаккур барои як суҳбати самимӣ. шунавандаи азиз, инҷо расидем ба поёни барномаи меҳмони озодӣ аз радиои озодӣ. ман таҳиякунанда ва муҷрии ин гуфтор Сарвинузи Рӯҳло то барномаи навбатӣ бо шумо худоҳофизӣ мекунам.